бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ташаббуси сарриёсати маорифи пойтахт даври сеюм, яъне даври шаҳрии олимпиадаи хонандагони муассисаҳои таълимӣ давоми 2 рӯз гузаронида мешавад. Он санаҳои 3 ва 4 январ дар муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе ҷараён мегирад. Дар рӯзи аввали озмун хонандагон фаъолона дар он ширкат намуданд. Ман имрӯз аз фанни забони англисӣ дар даври сеюми олимпиада иштирок намудам. Ман мехоҳам ки дар оянда забони англисии худро такмил дода, дар оянда дар олимпиадаҳои байналмилалӣ номи Тоҷикистонро баланд бардорам ва инчунин мехоҳам ки бо забони англисиям ба мартабаҳои баланд расам. ҳамасола хонандагони таълимгоҳҳои пойтахт дар даврҳои ноҳиявӣ ва шаҳрии олимпиадаҳо ширкат намуда сазовори мавқеъҳои ифтихорӣ мегарданд ва дар даври ҷумҳуриявӣ он низ аз иштирокчиёни фаъол ба ҳисоб мераванд. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки сол то сол раванди омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳр беҳтар гардидааст. Ташкили чунин олимпиадаҳо низ барои расидан ба ҳадафҳои 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф заминаи мусоид мегузорад. зикр кардан ба маврид аст ки дар олимпиадаи мазкур хонандагон аз синфи 5 то 11 иштирок намуда дониши худро санҷида ва байни худ сабқат менамоянд. ҳадаф аз баргузории олимпиадаи мазкур ин дарёфт ва кашфи хонандагони боистеъдод ва омода намудани онҳо ба даври ҷумҳуриявӣ мебошад. даври сеюми олимпиадаи хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе аз ҷониби муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе гузаронда шуд. Ба иттилои масъулин наздик ба 3500 нафар хонанда дар ин давр ширкат меварзанд. хонандагон низ аз ташкили чунин озмунҳои фаннӣ ва чорабиниҳои маърифатӣ қаноатманд мебошанд. Ман дар олимпиада аз фанни таърих иштирок кардам ва ба дониши худ боварӣ дорам ки ба даври ҷумҳуриявӣ роҳат меёбам. Ман бо мақсади сайқал додани дониши худ дар ин олимпиада иштирок мекунам. Мо хеле шод ҳастем ки чунин олимпиадаҳо ташкил мешаванд ва мо дар ин олимпиадаҳо фаъолона иштирок мекунем. ҷои таъкид аст ки ташкили чунин чорабиниҳои маърифатӣ барои рушди маҳорати хонандагон ва баланд бардоштани савияи дониши онҳо мусоидат менамояд. Зеро қисме аз хонандагони имрӯза аллакай таҷрибаи иштирок дар олимпиадаҳои байналмилалиро низ доранд ва сазовори мавқеъҳои ифтихорӣ шудаанд. дар олимпиадаи байналмилалии глобус низ иштирок намудам ва инчунин дар дигар олимпиадаҳо иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол намудам аз фанҳои гуногун. дар ноҳияҳои пойтахт ба гузарондани чунин озмуну чорабиниҳои омӯзишӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад ва дар доираи татбиқи барномаи рушди соҳаи маорифи шаҳри Душанбе мунтазам чораҳои мусоидаткунанда ташкилу роҳандозӣ мегардад ва чунин олимпиадаҳо низ дар идомаи ин тадбирҳо ба роҳ монда шудааст.